Замин бо фундаменташ ва нимдевора 8 сотиқ замин дар ноҳияи Фархор, участкаи Қизилсув, 30 000 сомонӣ. Маълумоти бештар бо телефони 95 45 31 61. Дӯстон, рақамҳои соҳибаш метавонед занг занед, маълумоти бештарро аз соҳибаш гиред. Имо ватсапи мо барои рекламаи хона, мошин ва дигар техникаҳо 885 78 90 90. Дӯстон, метавонед муроҷиат кунед. ин хона дӯстон девори ҳавлӣ як тарафш бо кардагӣ будааст. биё якҷоя видеои соҳибашро тамошо мекунем. ина хонаи фурӯшӣ. се дар хона, як калдор, як кухня, як баня. лавги баняи кухняи хона, и лавги хона, у лавги ҳам хонаи мобайни калдор. ина 20 рис хук рехтагӣ гирдуванаш. тайёракай дурну хонада 10 рис хук рехтагӣ. ина хонаро тамошо кунед. хонаи фурӯшӣ.